عاقبت فاجعه‌بار زمین‌لرزه در ترکیه. наҷотдиҳандагони ҷумҳурии тоҷикистон бо дастури президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҷумҳурии туркия сафарбар шуда дар чораҳои бартарафсозии оқибатҳои заминларзаи харобиовар иштирок мекунанд. дар ин бора умеда юсуфӣ, сухангӯи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба абдуфаттоҳ мирзоалиев, мухбири радиои овози тоҷик иттилоъ дод. зикр шуд ки тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои кӯмак ба мардуми зарардидаи ҷумҳурии туркия ситоди махсус дар ҳайати 50 нафар наҷотдиҳанда ва гурӯҳи табибон аз ҷумла шикастабанд, ҷарроҳ ва дигар табибон ташкил шудааст ки онҳо рӯзҳои наздик сафар мекунанд. дуруд шунавандагони азиз, шарҳи навбатиамонро ба ин мавзӯъ ихтисос додаем. бар асоси гузоришҳои охир теъдоди кушташудагони заминҷунбӣ мудҳиш дар туркия ва сурия наздики 5000 нафарро ташкил медиҳад. теъдоди ҳалокшудагон дар ҷануби ин кишвар ба 2921 нафар расид. ба гуфтаи роҳбари раёсати ҳолатҳои фавқулодаи туркия Юнус Сезар, бар асари заминларза 15834 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. қаблан ноиби президенти туркия Фуат Октой гуфта буд ки дар маҷмӯъ 7840 нафар аз зери харобаҳо зинда наҷот дода шуданд. ӯ афзуд ки 338 000 нафар дар хобгоҳҳо, донишгоҳҳо ва паноҳгоҳҳо ҷойгир карда шуданд. хотиррасон мешавем ки субҳи 6 феврал дар ҷанубу шарқи туркия заминларзаи 7,7 дараҷа ба вуқӯъ пайваст. манбаи заминларза бо маркази он дар минтақаи Пазарҷики вилояти Қаҳрамонмараш дар умқи 7 километр ҷойгир будааст. дар вилоятҳои Ҳаттай, Газиантеп, Килис, Османия, Малатия, Адияман, Шанлиурфа, Диёрбакир, Одона ва Қаҳрамонмараш харобиҳои ҷиддӣ ба амал омаданд. ин заминларзаи қавӣ ҷануби туркияро дар ғарби шаҳри Газиантеп ларзонд ва хисороти густурдаеро дар саросари туркия ва сурия эҷод кард. ин зилзила бо миқёси шиддати меркули ислоҳшуда, хашин ва бузургии 7,8 рихтер қавитарин заминларза дар минтақа баъд аз заминларзаи Арзанҷон дар соли 1939 аст. дар ин зилзила бар асоси додаҳои аввалия беш аз 4300 нафар фавтида, беш аз 19300 нафари дигар захмӣ шуданд. бинобар ин кишвари туркия вазъияти фавқулода эълон карда, президенти кишвар Раҷаб Таyyip Эрдоган дар робита ба ин ҳодиса 7 рӯзи мотам эълон кард. Эрдоган гуфт ки ин шадидтарин заминларза дар туркия аз соли 1939 то кунун аст. туркия дар яке аз фаъолтарин манотиқи ларзахези ҷаҳон қарор дорад. бо ин ҳол минтақае ки дар он заминларза дар 6 феврали соли 2023 рух дод, аз назари ларзашиносӣ нисбатан ором аст. аз соли 1970 танҳо 3 заминларза дар радиуси 250 километрии заминларзаи 6 феврал ба бузургии 6 рихтер ва бештар рух додааст. бузургтарини онҳо бо қадри 6,7 дар 24 январи соли 2020 рух додааст. заминларза дар Кипр, Лубнон ва ҳатто Миср эҳсос карда шудааст. дар шаҳри Адана дар ҷануби Туркия биноҳои истиқоматии 17 ва 14 ошёна комилан фурӯ рехтанд. пизишкон ва гурӯҳҳои ҷустуҷӯи наҷотдиҳӣ ба маҳалли харобшуда дар Туркия рафтанд. дар бархе минтақаҳои ҳолати баланди изтирорӣ эълон гардид. дар зери харобазорҳо ҳазорон нафаре буданд ки ҳангоми заминларза ҳанӯз дар хоб буданд. наҷотдиҳандагон аз зери хонаҳои харобшуда қурбонионро мебароранд. дар пайи эълони ҳолати изтирории дараҷаи баланд, мақомот ба ҷомеаи байналмилалӣ барои бартарафсозии оқибатҳо муроҷиат карданд. мақомот гуфтанд, эҳтимол теъдоди қурбонионаш афзоиш ёбад, чун берун овардани одамон аз зери вайронаҳо ҳанӯз идома дорад. тоҷикистон, Украина, Русия ва Амрико аз ҷумлаи кишварҳое ҳастанд ки ба Туркияву Сурия маъмурони наҷот ва ёриҳои дигарро ваъда карданд. Владимир Путин, президенти Федератсияи Русия, дар суҳбати телефонӣ бо роҳбари Сурия Башор Асад ва президенти Туркия Раҷаб Таyyip Эрдоган ваъда додааст ки ба ҳар ду кишвар наҷотдиҳандагонро мефиристад. Дмитрий Кулеба, вазири корҳои хориҷии Украина
Украина низ гуфт, Киев омодааст як гурӯҳи бузурги маъмурони наҷотро ба Туркия равон кунад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Таyyip Эрдоган ва президенти ҷумҳурии Арабии Суриya муҳтарам Башор Асад барқияи изҳори тасаллӣ ирсол намуда дар он навиштаанд, ки хабари ба ҳалокат расидан ва ҷароҳат бардоштани шумораи зиёди одамон, ҳамчунин хисороти азими моддӣ бар асари заминларзаи шадид дар минтақаҳои ҷанубу шарқии Туркия боиси андӯҳи амиқи мо гардид. Дар робита ба паёмадҳои фоҷиабори ин офати табиӣ ҳамдардиву тасаллити самимии ҷониби моро ба тамоми мардуми дӯсти Туркия ва Сурия иброз дошта, ба аҳли пайвандону наздикони фавтидагон сабри ҷамил ва барои ҳамаи осебдидагон шифои комил хоҳон шуданд. Муассисаи зилзилашиносии Амрико гуфтааст, заминларза соати 4:17 ба вақти маҳаллӣ рӯй дод. Бино ба ин гузориш, зилзила дар 17,9 километрии умқи замин ба вуқӯъ пайвастааст. Аксу видеоҳои нашр шуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ нишон медиҳад, ки биноҳо дар чанд шаҳр вайрон шуданд. Гуфта мешавад, маркази зилзила дар 30 километрии шимолу ғарби Ғозёнтеппа ва 114 километрии шаҳри Ҳалаби Сурия будааст. Мақомоти Туркия гуфтааст, ки ин заминларза ба минтақаҳои мухталиф дар 10 вилояти ин кишвар осеб расонидааст. Шаҳри Ғозёнтеппа, ки 2 миллион аҳолӣ дорад, хисороти зиёде дидааст. Ҳамчунин бар асари ин заминларза як хатти лӯлаи газ дар ҷануби Туркия таркидааст. Дар минтақаи аслии вуқӯи зилзила дар 2 сӯи марз миллионҳо паноҳандаи суриягӣ зиндагӣ мекунанд ва минтақаи осебдида аз зилзила дар шимоли Сурия қалмравҳое аст, ки назорати он байни ҳукумати марказии Димишқ ва мухолифони он тақсим шудааст. Тибқи гузоришҳо, ин заминларза хисороте низ дар шаҳри Ҳимо дар Сурия ба ҷой гузоштааст. Гурӯҳи дифои ғайринизомии Сурия, як созмони мухолифи ҳукумати Башор Асад дар Сурия, бо нашри баёние навишт, ки бар асари ин зилзила даҳҳо нафар ҷон бохта ва садҳо тани дигар захмӣ шуданд. Мардум дар кишварҳои дигари минтақа аз ҷумла Ироқ, Лубнон ва Урдун ҳам зилзиларо ҳис карданд. Президенти ҷумҳурии Туркия Раҷаб Таyyip Эрдоган аз маркази фармондеҳӣ, ки барои ҳамоҳангсозии корҳои наҷотдиҳӣ таъсис ёфтааст, муроҷиат карда гуфт, ки бар асари заминларза 2818 бино хароб шудааст. То ҳол имкони наҷоти 2470 нафар даст дод. Анқара аллакай аз беш аз 45 кишвар аз ҷумла Русия, Қазоқистон, Озарбойҷон ва кишварҳои Иттиҳодияи Аврупо пешниҳодҳои кӯмак дарёфт кардааст. Дар ҳамин ҳол Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Туркия хабар додааст, ки барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар минтақаҳои Қаҳраманмараш, Хатай, Османия, Адияман, Ғазиантеп, Шанлиурфа, Диярбакир, Малатия ва Адана қарор доранд ва аз заминларзаи субҳи 6 феврал зарар диданд, телефони бовариро фаъол намудааст. шунавандагони азиз, шумо шарҳи моро роҷеъ ба оқибати фоҷиабори заминларзаи мудҳиш дар Туркияву Сурия аз бахши тоҷикии радиои Овози Тоҷик шунидед. саломату сарбаланд бимонед.